ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба барномаи иттилооти ахбор ки аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар манзури шумо мегардад. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла барои омодагии ҳамаҷонибаи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ба давраи зимистон захираи кофии маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили саҳро, афзун намудани содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар ва вусъати корҳои ободониву бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон масъулин вазифадор карда шуданд. гузориши хабарнигорони мо. 31 май дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. нахуст оид ба ҷараёни иҷрои барномаи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2020 дар соли 2018 ва дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи то соли 2030 барои солҳои 2019-2022 ҳисоботи раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ноумон Абдуғаффорзода шунида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки ҷиҳати татбиқи саривақтию босамари барномаи рушди сайёҳӣ, беҳдошти инфраструктури соҳа, муаррифии шоистаи имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххас андешида шаванд. барои ба ҷаҳониён шиносонидани сарзамини аҷдодӣ, ҷойҳои таърихӣ аз нав эҳё гардидаву ба хатсайрҳои сайёҳӣ ворид гардад. бо таҳияи барномаҳои махсус табиати зебову нотакрори кишвар, обҳои мусаффои чашмаҳо, руду дарёҳо, меваҳои хуштам, гулу гиёҳҳои шифобахш, сайёҳии шикорӣ, таомҳои миллӣ, расму оинҳои бою қадимаи миллати тоҷик ва ҳунарҳои мардумӣ ба таври васеъ ташвиқу тарғиб карда шавад. сипас дар кори маҷлис масъалаҳо дар бораи тартиби баргардонидани маблағҳо аз ҷониби мутахассисони ҷавоне ки аз ҳисоби буҷети давлатӣ таъсис намуданд, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2019 ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ муҳокима гардид. аъзои ҳукумати мамлакат баъди муҳокима барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 5 хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти ҳокимияти давлатӣ, дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бақайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи паррандапарвариро ирсол карданд. дар кори маҷлиси ҳукумати кишвар масъалаҳои дигар аз ҷумла дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021, дар бораи шӯрои ҳамоҳангсоз оид ба масъалаҳои идоракунии хавфҳои фискалии корхонаҳои давлатӣ ва дар бораи андоза ва тартиби пардохти стипендия ба донишҷӯён, аспирантон ва докторантон аз рӯи ихтисос, докторантон ва постдокторантон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаю олии касбӣ ва илмиву таҳқиқотӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар рафти маҷлис ҳамчунин раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба ҷараёни тадбирҳои ободонӣ дар пойтахти кишвар воситати корҳои созандагӣ дар иншоотҳои ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, таъмини фаровонии маводи ниёзи аввал дар бозорҳои шаҳр аз қабили меваю сабзавот, орд, равған, гӯшт, танзими нарх дар бозорҳо бо ташкили намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, расондани кӯмакҳои яквақтаи хайрия ба сокинони ниёзманд, омодагии пойтахт ба чорабиниҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ ҳисобот доданд.
дар охири кори маҷлис раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои таъмини иҷрои супоришҳои маҷлиси навбатӣ ва амалӣ кардани дигар дастурҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баробарони вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо супоришҳои мушаххас доданд. дастурҳо барои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон, омодагии соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар ба давраи зимистон, захираи кофии маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили саҳро, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар, вусъати корҳои ободонию бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии моддии табақаҳои ниёзманди ҷомеа дар моҳи шарифи Рамазон дар рӯзи ид ба эҳтиёҷмандон расондани фитри рӯза дода шуд. идомаи ахбор. дар шаҳри Хуҷанд мунфаршнамоии роҳҳои байни маҳаллаю кӯчаҳо дар соли 2019 оғоз шуд. дар назар аст ки имсол дар 22 маҳалла наздик ба 36 километр роҳҳои танкӯчаҳо мунфарши асосӣ карда шуда, дар канори роҳҳо ҷӯйборҳои обгузар васл насб карда мешаванд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар доираи раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мунфаршу навсозии роҳҳои кӯчаву маҳаллаҳо ки барои рафтуомади нақлиёт ва аҳолӣ муҳим аст сурат мегиранд. имрӯз аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғду шаҳри Хуҷанд ба мунфарши роҳи кӯчаи 1 майи шаҳри Хуҷанд ки масоҳати 1800 мураббаъ метрро ташкил медиҳад, бо ҷалби техникаҳои муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр оғоз бахшида шуд. маҳаллии 1 майи шаҳри Хуҷанд аз маҳаллаҳои асосию қадимаи шаҳри Хуҷанд буда шумории зиёди аҳолӣ зиндагӣ менамоянд ва роҳи ин кӯча бинобар истифодаи дароз ба мунфарши асосӣ ниёз дошт. бо мақсади дар муҳлати дароз истифода намудани роҳ қабл аз оғози мунфарш корҳои заминӣ гузаронидани хатти обу ташноб анҷом дода шудааст. дар оянда роҳҳои микроноҳияи 12-ум, 8-ум, роҳи Чашма, кӯчаи Фирдавсӣ ва дигар кӯчаҳои кумитаи маҳаллаҳои Сайхун, Сирдарё, масҷиди Савр, Чочироқ марҳила ба марҳила дар асоси нақши тасдиқ карда шуда мунфаршкунии асосӣ бароварда мешавад. даъват ба амал оварда шуд ки барои таъмиру навсозӣ ва мунфарши роҳҳо баробари иқдомҳои давлатӣ истихоматкунандагон соҳибкорони хайрхоҳ низ ҳамгузорӣ намоянд ки ин боиси иҷрои бештари ҳаҷми корҳо, ободии роҳи кӯчаҳо ва ҳаракати озодонаи нақлиёту сокинон мегардад. дар шаҳри Хуҷанд баробари иқдомҳо дар ободии роҳ ва тозагии атроф, кӯчаҳо ва канори роҳҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. дар асоси нақша чорабиниҳои кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Хуҷанд дар рӯзҳои истироҳатӣ бо ҷалби кормандон ва сокинони маҳал аксаи тозагии маҳал ва соҳил гузаронида шуд. дар назар аст ки чунин ҳашарҳои дастаҷамъӣ барои ободу назарабо ва тоза нигоҳ доштани канори роҳҳо ки рафтуомади меҳмонону сайёҳон тариқи он сурат мегирад, мунтазам гузаронида шавад. барои насби камераҳои мушоҳидавӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои назоратӣ ва тавсиявӣ гузаронида мешавад. аз ҷумлаи ин тадбирҳо андешидани чораҳои зарурӣ нисбат ба муассисаҳое мебошад ки дар иҷрои ин амр беэътиноӣ зоҳир мекунанд. чораҳои зарурӣ андешида шуд. гузориши хабарнигорони мо. барои таъмини бехатарӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ дар иншооти муҳим ва махсусан муҳим новобаста аз шакли моликият таи чанд моҳи охир аз ҷониби гурӯҳи кории хадамоти давлатии муҳофиза, сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ва раёсати ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. зимни аз назаргузаронии гурӯҳи корӣ, масъулон то ҳол дар як қатор иншооти муҳими шаҳри Душанбе камераҳои мушоҳидавӣ насб накардаанд. иҷрои ин талабот тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 августи соли 2010 оид ба муҷаҳҳаз гардондани иншоотҳо бо камераҳои мушоҳидавӣ бояд анҷом дода мешуд. ба масъулони корхонаҳои мазкур аснои санҷиши қаблӣ аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии муҳофиза барои насби камераҳои мушоҳидавӣ огоҳинома дода шудааст. тадбирҳои муҳим баҳри ҳифзи иншооти гуногун ва назорати доимии онҳо тавассути камераҳои мушоҳидавӣ талаботи замони муосир буда, масъулонро ба ҳалли саривақтӣ ин масъала водор менамоянд. зеро дар шароити имрӯза бо насби таҷҳизоти мушоҳидавӣ имконият фароҳам мегардад ки шабонарӯзӣ моликияти давлативу хусусӣ таҳти назорат қарор гирифта бехатарии ҳудуд ва атрофи он таъмин карда шавад. масъулони корхонаву муассисаҳо новобаста аз шакли моликият дар ин сам бояд таваҷҷӯҳ зоҳир намуда бо насби камераҳои мушоҳидавӣ дар ҳифзи иншооти хеш ва тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти дахлдор фаъолона саҳм гузоранд.
духти либосҳои мактабӣ дар корхонаҳои ватанӣ аз дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат манша гирифта, соҳибкорон кӯшиш мекунанд ки тибқи шаҳрнома барои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳо либосҳои тавсиявии Вазорати маориф ва илмро омода созанд. дар шаҳри Левакан ва ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ се корхона ба таври мунтазам фаъолият карда, дар заминаи ҳамкории хонандагонро бо либоси босифати ягона таъмин мекунанд. гузориши Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Субҳи Сарбанд аз шумори коргоҳҳои дузандагӣ дар шаҳри Левакант аст ки барои муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр либосҳои ягонаи тавсиявӣ истеҳсол мекунад. тавре иттилоъ доданд се корхонаи дузандагии шаҳри Левакант аз ҷумла Мадина, Мунис ва Ҳалима барои духти қариб 7000 адад сару либоси ягона шартнома бастанд. 2500 шартнома дорем. تا حاضر 1000 تا دختر تیار کردیم تا ماه اوگوست همش 1000 دونه دیگه سر لباس تیار میکنیم. کارگاه‌های دوزندگی شهر لیوکند به طور منتظم فعالیت کرده عزم دارند که تا 15 اوگوست سال روان برای تحصیل سال آینده شاگردان را پر با لباس مکتبی تامین کنند. در همکاری با مؤسسه‌های تعلیمی شهر بیشتر دبستان‌ها تا 30% حق محصولات استحصال شونده را پیش پرداخت کردند. مؤسسه ما امسال با کارخانه دوزندگی مدینه مثل سالهای پیشین شرطنامه بستگیم و در اساس شرطنامه ما باید برای 445 خواننده سر لباس مکتبی فرمایش دادیم و تامین 445 عدد لباس‌های یگانه مکتبی را باید تامین نماییم. در ناحیه عبدالرحمن جامی نیز بخش معارف از حاضر برای تحصیلات آینده کوشش می‌کنند که لباس‌های یگانه را دسترس کنند. در ناحیه همگی یک کارگاه دوخت لباس‌های مکتبی فعالیت می‌کند که دقیقاً طلبات خوانندگان را تامین کردن نمی‌تواند. از همین خاطر رهبران قسمتی از مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه عبدالرحمن جامی با جمعیت دارای مسئولیت محدود اتحادیه استحصالی نساجی تاجیک شهر دوشنبه شرطنامه بسته شاگردان را با سر و لباس موافق دسترس می‌نمایند. البته قریب 40% مکتب‌های ناحیه عبدالرحمن جامی برای گرفتن لباس‌های یگانه با کارگاه‌های دوزندگی در موافقند. در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان بیشتر از 30 عدد کارگاه‌های دوخت لباس‌های یگانه مکتبی فعالیت می‌کنند. در اکثر موارد والدین و طالب علمان از شکل دوخت و صفت لباس‌ها قناعتمندی دارند. امکانیت خوب برای تاجران و صاحبکاران مهیا است. شرکت‌های صنعتی و کارخانه‌های دوزندگی برای بازارگیر و رقابت‌پذیر شدن مالشان باید قبل از همه به صفت متاع و تهیه لباس توجه ظاهر کنند. تنها در چنین صورت میتوان هم به اقتصاد خویش رشد بخشید و هم روزگی پدر و مادران را در استحصال محصولات وطنی به دست آورد. дар литсеи касби техникии ноҳияи Восе дар баробари омӯзиши касбҳои гуногун ҳамчунин синфхонаҳои ҳунарҳои мардумӣ низ фаъолият мекунанд ки онҳо дар таблиғи ҳунарҳои мардумӣ ва рушди ҳунармандӣ замина мегузорад. гузориши Ҳикматулло Ҳусейнзода аз ноҳияи Восе. литсеи касби техникии ноҳияи Восе дар тарбия ва касбомӯзии ҷавонони ноҳия саҳми муносиб мегузорад. давоми солҳои фаъолияти худ литсеи садҳо нафар ҷавононро тарбия намудааст ки имрӯз онҳо дар соҳаҳои гуногуни хоҷагӣ халқи ноҳия ва берун аз он фаъолият намуда истоданд. барои дониш ҳунаромӯзии ҷавонон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия шароитҳои зарурии таълиму касбомӯзӣ фароҳам оварда шудааст. муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникӣ мо ҳар сол оиди ихтисосҳои компютерӣ, бухгалтерӣ, дузандагӣ ва кафиргари гази барқӣ довталабонро қабул карда ба муассиса даъват менамояд. муассисаи мо дорои хобгоҳ 3 вақт хӯроки гарм мебошад. дар муассиса айни замон 60 нафар хонанда дар хобгоҳ таҳсили илм намуда бо ҳамаи шароитҳои муҳайё карда шудааст. дар назди муассисаи мазкур корхонаи адрасбофӣ ва атласбофӣ фаъолият менамояд ки барои фарогирии занону духтарони хонашин бо шуғли доимӣ мусоидат менамояд. дар ин ҷо зиёда аз 30 нафар духтарони маҳаллӣ аз нозукиҳои ин касб огаҳ шуда истоданд ва мо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон миннатдор ҳастем ки барои мо ҷавондухтарон чунин шароитҳоро муҳайё кардааст. дар ин ҳунаристон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст ки ба баланд гардидани дониши муҳассилин таъсири мусбат мерасонад. Ҳикматулло Ҳусейнзода, Сангимуроди Иброҳим аз ноҳияи Восе барои барномаи ахбор. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат бунёди иншооти иҷтимоию маишӣ ва хизматрасонӣ вусъат дорад.
аз ҷумла дар ҳар як деҳа ва маҳаллаи аҳолинишини ноҳияи рӯдакӣ сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, коргоҳҳои дузандагӣ, майдончаҳои варзишӣ, қасри фарҳанг, ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн, роҳу пулҳо ва боғҳои фарҳангиву фароғатӣ идома дошта, шароити мусоидро барои сокинон фароҳам меорад. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи рӯдакӣ низ ба истиқболи сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 414 иншоот ба нақша гирифта шуда, аллакай то ба имрӯз беш аз 100 адади он ба истифода дода шуданд. имрӯзҳо дар ноҳия дар баробари бунёди дигар иншооти ҳаётан муҳим ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда, ҷиҳати ҷалби ҷавонону наврасон ба илмомӯзӣ тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. дар доираи иқдомҳои созанда ва арафаи рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон дар маркази ноҳия шаҳраки Сомониён бинои иловагии муассисаи томактабӣ ба истифода дода шуд. ин иншоот аз ҳисоби буҷети мақомоти маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорону ассотсиатсияи падару модарон сохта шуда, барои таълиму тарбияи кӯдакон беҳтарин шароит фароҳам оварда шудааст. ду бинои иловагӣ ба истифода дода шуд, ки дар барои 50 нафар кӯдакон шароити замонавӣ муҳайё карда шуд, ки онҳо ба таълиму тарбияи хуб ва бо мураббияҳои мутахассиси соҳаи томактабӣ таъмин карда шудаанд. мо суханҳои пешвои миллатро сармашқи кори худ намуда ҳамеша кӯшиш менамоем, ки ба таълиму тарбияи насли наврас диққати ҷиддӣ диҳем. таъкид гардид, ки феълан дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ 12 муассисаи томактабӣ амал мекунад ва қариб 2000 насли наврас дар он ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. имрӯз дар баробари соҳибкорону шахсони саховатпеша ҳамзамон волидайн низ баҳри саҳм гузоштан дар ободии гӯшае аз мамлакат камари ҳиммат бастанд. дар шаҳраки Мирзо Турсунзода дута муассисаи томактабӣ хусусӣ ва дар Лоҳур якта муассисаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст. ифтитоҳи чунин иншооти муҳим имкон фароҳам меорад, ки насли наврас дар шароити боз ҳам беҳтар ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. дар хотима аз ҷониби кӯдакону наврасони ин муассисаи томактабӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Абдулҳамиди Назир, Меҳрӯзи Ҷума, ноҳияи рӯдакӣ, ахбор. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.